Тема бисёр оби хунук мехӯрем, дар кондитсионер на мошин да мемонам, мисол, тез касал меша, сардард, мисол, на безеб суҳбат мекунем худма. Ай хе такта оби хунук бисёр истифода мебарем. Мо вай мекунем, дар хона бисёртар шитестем, кам баромадестем, барои корҳои зарурӣ ҳамин рӯз баромадем, тамом. Кондитсионер, оббозӣ, хонада бассейн дорем. Хай, ҳами обҳои ҳами маъданӣ худмон, обҳои ташнашикана, баъд ҳами соя, салқиниё, дар кондитсионерам истифода намебарем. Хай, об бисёртар менӯшем. Хай, соз, хай, зашта буқара дара мегардем, хе хе, саломатимо беҳтара. Хай, кондитсионер истифода мебарем, хонада намебарем. Тама хай, занҳои хонашин ҳастем, моҳо хонада мешинем. Мо дар хар нағза, мо омӯхтаем. Дар зимистонам ҳам хелем, дар тобистонам дар колодец о медроем. Хай, ҳаёт ҳамин, я шукрона, я баклажка ова мегирем, кучида рафта мегирем, кор моро пеш мебарем. Дар гармии чи тобистон обозӣ мерем, як варзоб мерем, таи кондитсионер медроем, бисёр вақт пешои фонтано мерем, мешинем. Хай, дигар. Албатта ки ҷойҳои соя ҳаракат мекунем. Вақтҳои гарм, яъне баъди соатҳои ҳамин 12, 1 то соатҳои 3 ҳаракат мекунем, ки ба ҷойҳои, яъне, офтобӣ набуроем. Обои ташнашикан, ҳамин чизҳо мехӯрем да. Асосан акнун ҳамин аст, ба фикри ман. Дигар ин ташхисотҳои техникӣ ва ё гӯем ки оббозӣ, агар вақт дошта бошем, дигар илоҷи дигар нест.